салом дӯстон, айни замон дар ноҳияи ёвон қарор дорем, деҳаи Фирдавсӣ. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия, дар ин ҷо заправка ва аз ин тараф роҳ ба сӯи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар манамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ҳавлии фурӯшӣ ман ҳамин дарвозаи сабз мебошад дӯстони азиз. Аз ин тараф мо омадем дӯстони гиромӣ ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон дар умум иборат аз тақрибан 5 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад дӯстони азиз. Дар наздикии мактаб ва масҷид қарор дорад. ноҳияи ёвон, деҳаи Фирдавсӣ, номи бештараш деҳаи Аскалон. Марҳамат дӯстони гиромӣ, ман ҳамин гуна ҳавлии фурӯшӣ. дар даруни ин бино дӯстони азиз як ҳуҷраи истиқоматӣ дари алоҳида дорад, бетаъмир мебошад ва аз ин дар медароем роҳрав асту бо 3 ҳуҷраи дигар ки ҳар сеаш таъмир доранд дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад навес аст ва сарҳади ҳавлӣ тамошобинони гиромӣ озим нишон медиҳем то манамин сталбая мебошад. Тақрибан то манамин сталбая рафтагӣ аст, то манамин девола ва хеле маҳкам шудагӣ. Манамин сарҳади ҳавлӣ мебошад. ҳоло боз ҳамон тараф рафта боз хубтар нишон медиҳем. ҳавлӣ дӯстони азиз дар фурӯш аст, бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ва боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, даруни биноро абзор мекунем. аввал шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳамчи хеле ки мебинед ҷои холӣ ҳаст, метавонед боз ягон бинои иловагӣ бардоред дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. чӣ хеле ки қайд кардем, ин ҳуҷра бетаъмир аст, аммо дигар ҳуҷраҳо бо таъмир мебошанд, монтажи барқ кардагӣ. ин ҳуҷраро метавонед ба ҳазур ҳамчун меҳмонхона ва дастаъмир истифода баред. марҳамат дӯстони азиз, даруни бино дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед боз 3 ҳуҷраи дигар аст. дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷра. ва дар даруни чорум ҳуҷра низ боз ҳамомам ҳаст дӯстони азиз. ман ҳамин гуна як ҳамоми калон мебошад. дар ин ҷо чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем навес аст, метавонед ин навесро чапа кунеду боз як бинои иловагӣ бардоред, ҳамчун ошхона, дегдонхона истифода баред дӯстони азиз. ва сарҳади ҳавлиро чӣ хеле ки гуфтем, тақрибан то манамин сталбаву ҳамин битона мебошад дӯстони азиз. манамин хел рафтагӣ, ҳамин дар ин дар аллакай дигар ҳавлӣ аст, ҳамин хел мебошаду рафтагӣ то манамин ҷояву ҳамхел маҳкам шудагӣ. ин деволи ҳавлӣ мебошад, ҳамхел маҳкам шудагӣ дӯстони азиз. умедвор ҳастам ки фаҳмонда тавонистум сарҳади ҳавлиро дӯстони азиз. тақрибан 5 сотиқ замин мебошад, бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ва албатта ки барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. боз такрор мекунем, дар наздикии ҳавлӣ ҳам мактаб аст, ҳам масҷид. ин маҳалла дорои ҳам мактаб, ҳам масҷид мебошад дӯстони азиз. 250 000 сомонӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барои кор худо нигаҳбон.